салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нархтиҷӣ. имрӯз мо дар шаҳри душанбе бозори 9 километр қарор дорем. ба шумо нархнавоҳои тахта, шифер, арматур, семент, казаблок, ҳамаи намуд симҳо, дсп, двп, usb, домкрат, сетка барои стяжка, барои гирдбоғ, барои қафас, шкатурка, профил, труба, уголокҳоро гап мезанем. видеоро то охирша тамошо кунед. дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман обуна шавед ё лайк қатъи дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, нархнавоҳои бисёр чизҳоро кӯшиш карда ба канал баровардастем. гузаред тамошо кунед. агар ай канал наёфтед, ба комментария нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, аллоҳ баракат. ай шумо боша якта лайк. дӯстони азиз, рафтем. Ana iyi. İyi 15 ba 2,5. 15 ба 2,5. 6 metre. 6 метр. Чанд сом? Donaş 68. Ana iyi. İşim amiyay. Ana iyi. İyi 10 ba 2,5 zavatskoy. Donaş 44. Чорсом. Ana iyi. Brusa içi. İyi burus 10 ba 15 6 metre. Donaş 250. 6 метр юм? Ha. Ana iyi. İyi 10 ba 4 6 metre. 70. İyi İrem amiyay. İyi baba. Ne diye? İyi 12 ba 4 6 metre. Donaş 78. Ana iş. İyi 12 ba 5 6 metre. Donaş 98. İyi 12 Dimovkay 5 metre. Donaş 38. 12 ba 4 4 metre. Donaş 55. Ana iyi. İyi 50 kay 4 metre. Donaş 70. Ana iyi. Ucalası? Ha. Ha, ucalası. İyi 12 ba 4 5 metre. Donaş 75. Ana iş. İyi 15 ba 3,5 6 metre. Donaş 8. Ana iyi. Kısa güzel mi etmiş yani? İyi 12 ba 15 ba 4 6 metre. Donaş 15. Ana iş. İyi 12 ba 4 6 metre. Donaş 80. 12 ba 5 6 metre. Nakış. 12 ba 2,5 6 metre. İyi donaş 50. İyi Dimovkay 2 6 metre. Donaş 58. İyi Dimovkay 2,5 6 metre. Donaş 66. 50 kay 5 ba 5 pray 6 metre. Donaş 40. 50 kay 15 45 6 metre. Donaş 26. Ana iyi. İyi 9 ba 25 6 metre. Donaş 40. Çilsin. Harika. Ana iyi. İyi 6 ba 2,5 6 metre. Donaş 31. 4 ba 2,7 6 metre. Donaş 27. 4 ba 4 6 metre. Donaş 37. 5 ba 5 6 metre. Donaş 45. 8 ba 2,5 6 metre. Donaş 35. 5 15 ba 2,5 5 metre. Donaş 51. 5 ba 2,7 6 metre. Donaş 25. Ama şama. Ona ya. Bu harafı. Armaturi 10 son sana. Metre 3,9 diram. Armaturi 12 son sana. Metre 4,8 diram. Armaturi 14 gram son sanati sabukta. Metre 5 son. Armaturi 16 son sanat. Metre 6,5. Armaturi 14 son sanat. Metre 6. Armaturi 16 son sanat. Metre 7. این armaturi A400 6 metre. Metreš 9,5. DP ya donaş 59. Çan ba çan? Ya gaftopan ba 2,5. Ana iyi. 100 ya gibisi ba 2,4 belak donaş 40. Ay faneri yakın ay 03 sarmış to 02'lara. 06 66 04
73 сум, 05 85 сум, 06 93 сум, 010 ҳастай 150 сум, 012 ҳастай 180 сум. Лакдораи. Рӯюзби лакдор. Донаш 145 сум. 1.25 ба 2.5. Тавшинаш чандай? Тавшинаш 1. Сими визальный сафед килош 13 сум, сими визальный сиё 11.5 сум. А полошни чи? Ҳамаш я нархи сиё сафед. Килош а? Хеле сими шаша кам пласа? Сими шаша. Ана уҷа. Чанда нархаш? Нархи 8.5 сум. 8.5 сум а? Ҷа арзон да. Дамкрат ай 1.5 сар меша то 6 метра. 1.5 донаш 45 дирам, агар бисёр тараб боша 40 дирам прокат. Ана асе 6 метраш донаш 80 дирам. Рӯзиш там мехоҳам? Баъд хеле бисёртар гира арзон қимат. Не ҳамия. Сименто. Симент ҳастай ваҳдат, симент ваҳдат 39 сум, сименти 500 ёвон ҳастай 50 сум, 5 дирам. Сименти уқоб симент 60 ёвон донаш 48 сум. Шифер вуҷуда буд? Шифер не. Сетко. Сетко 10 донаш 23 сум, 15 донаш 16 сум, 20 донаш 15 сум, 25 донаш 14 сум. Об чанд ба чандаи? Як ба ду. Шифри донаш 54 сум. Шифри ҷо? Шифри завод инҷа. Иҷа ҷо? 9 километр. 9 километр мега? Шифри текстил аста донаш 62 сум. Ами хашмода? Я роба бечарх донаш 155 сум. Я робаш донаш 310 сум. Вобаста чархи калоншай. Калонш намеая? Чархош қати чанд сум? 310 сум. Чархи майда? Чархи майда қати 280 сум. 280 сум. Ина чанд ба чанд якаи? 60 ба 20 ба 30. 17 сомонай. Газаблок ай? Гао газаблок ай. Бо дорем 10 ба 30 ба 60. 9 сомонай. Бо дорем 15 ша. 60 ба 15 ба 30. 13 сомонай. Бо чанд намудасе? Ози фақат 3 намуд дорем ҳамиҷада. Иншолло до оянда боз зиёдш мекунем охи. Бас сетка дорем акайни иҷада. Хеле дастафкаш чӣ хеле дастафка? Дастафкаша маслиҳат мекунем. Занки задан маслиҳат мекунем. О бисёр боша дастафкаш мекунем. Объёмша нигоҳ кардада. балоно иҷада чанд намуд балон дорем акаҷон. Балон дорем 3 ба 8, 85 сомонай, 4 ба 8, 100 сум дорем бо 110 сума, 3 намуда 125 сума. Мақсад ки Хитоя, Россия, Эрон. Бо покришка дорем 85 сума, 75 сума, қати камершай. бо неҷада сеткаҳо дорем. ҳоз яки иҷа камтара иншолло бо пага меёрем. Зиёда ай 20 намуд сетка дорем. хай нархош хай ки омадак мардум ҳамиҷарад маслиҳат мекунем. дар ҷош арзон мешава бо. Се-чор шагабзани ки мақсад ина 20 ба 20 115 сума. Як 40 баландиш 5 дар 5. 3 дар 3 155 сума. Як 30 баландиш 4 дар 4 дорем. Як 60 баландиш я 190 сум метием. 6 дар 6 дорем. Ира 180 сум метием. мақсад бо ози пага рӯзи сешанбе иншолло бо 10 намуди дигаша меёрем. иҷада дорем бо сими дувуним. ин мақсад агар як 60 боша 6 дар 6 боша сими 2 бо сими дувуним дорем. зиёда ай 18 кило ай 280 сум ай вайда. бо ғавсар шид вазша килошам зиёд шид бо қиматтар мешава. бас сеткаҳои мана барои чӣ дорем? барои шигол дорем, будана, заргӯш, барои ҳамин чизо бо сеткаҳо дорем да. мақсад ай 25 сум сар меша метрш то 35 сума дорем. ай сафедо ай 6 сум сар меша то 18 сума. мувофиқи чекашу ғавсиш. поливка дорем. симхор. симхор 14 сум килоша яка.
шланго аминҷа ай 4 сум сар мешавад. ё 7 сумай. 7 сумай размери 20. И размери 12 6 сумай. Бо размери 4 дорем 5 сум. Ба размери 15 5 сумай. Бо арзон мешавад хай. И бузург. Не, ёш мақсад иш 20 ай, иш турецки ай. И 9 сумай. Бо я намуди дига дорем 12 сумай. Бо сифаташ бо хубтар ай назар баида охе. Айруи сифаташу айруи ғавсию бурикиш мешавад. Стикловат 18 квадрат ай. Фалгадур ай. 155 сомон ай. Мақсад ки ози халос кадагем иншоалло ами аз дурзада бо бор меоя. Нигоҳ дорем бора. Заказ кадагем. Ина ка гавзани талшинаш қати. И талшинай ашбаш талшинай як 4. И пулш ака метр 43 сомон. И ака даҳбада як 65 сомон метрш. Ани бародар и себа 2 талшинай як 4 и 11 сомон. Себа 2 07 и 8 сомон метрш. И 8 ба 8 як 6 ака 48 сомон. И 7 ба 7 як 6 и 45 сомон. И 2 ба 4 07 ака и 9 сомон метрш. 2 ба 4 якним шуҷи 17 сомон. 2 ба 2 якним 10 сомон. 3 ба 2 як 8 15 сомон. Уголок 40 12 сомон. Уголок 63 28 сомон. Профил яким 07 5 сомон метрш. 6 ба 6 якним 35 сомон. турборо мея боргазани. Турбо 25 як 8 18 сомон. И турбо 32 як 6 яка ишам 18 сомон. Турбо 76 аста 30 сомон. 4 ба 8 як 2 аста яка 30 сомон. 2 ба 4 як 8 аста 22 сомон. Турбо 15 10 сомон. Турбо 20 як 4 12 сомон. Як 8 15 сомон. Якним ба якним як 2 яка 8 сомон. Ира гавзани. И 2 ба 4 яка 2 ба 4 як 2 и 14 сомон метрш. И 4 ба 6 як 8 таёҷи и 38 сомон метрш. И 3 ба 5 як 8 та ишам и 33 сомон метрш. И 2 ба 4 и 2 ба 4 талшина як 8 та и 25 сомон метрш. И 4 ба 6 як 2 и 22 сомон метрш. Уголок 5 ҷи 15 сомон. Не 5 ба 3 як 6 и 22 сомон метрш. Аиш. И 5 ба 5 як 2 яка и 22 сомон метрш. Иш 4 ба 4 як 2 иш 20 сомон. И 4 ба 4 як 8 иш 33 сомон метрш. 5 ба 5 як 8 и 35 сомон метрш. Турбои 89 45 сомон як 6. Турбои 50 якним 28 сомон. Ина бо як 8 дорем 35 сомон. Турбои 40 25 сомон. Бо як 2 дорем 20 сомон. Бо турбои 76 дорем 20 сомон талшинай тирникша мақсад ё хитоишон. Турбои аз 20 ака дорем размери 100 дорем. Размери 100 дорем 25 сомон метрш. Бо 150 дорем 30 сомон метрш. Турбои 133 дорем 85 сомон талшинай як 8. Нахбани як 8 дорем 65 сомон. Турбои 76 як 8 дорем 35 сомон. Нахбани якним дорем 55 сомон. Даҳбада як 8 дорем 75 сомон. Накаба ҷа сетко астам бо сетко. Сетко. Я чекош чихела, чихела васа. Сетко я чекош, мақсад клеткош дорем 5 да 5 дорем 4 да 4 дорем. Ё 8 да 8 тан 120 сомон ярлонш баландиш як 50. Бо ам дирда. Фарқ мекунад. Дирда дорем бо 4 ба 4 дорем. Чӣ дорем ака 4 ба 4 дорем. 4 ба 4 аст 40 сомон баландиш як 45. Бо 6 да 6 семи як 8 ка дорем и аст 40 сомон. Бо ака 6 ба 6 дорем баландиш хонача 6 ба 6 баландиш як 50 и аст 20 сомон. Бо як 80 ба семи 2 дорем баландиш як 80 ё 220 сомон. Бародар бо сеткои даҳбадаи ё барои стяжкитаи заминан даҳбада 2 ба 1 ё 22 сомон ядонаш. Бо 18 ба 20 дорем 12 сомон ядонаш. Бо 15 да 15 дорем 14 сомон ядонаш. Сменти ёқу дорем маркаи 400 40 сомон як қопчаш. Бо ин маркаи 500 ёвон дорем 50 сомон. Бо дорем маркаи 500 хуҷан дорем 48 сомон. Ғаюр. Бо ғаюр семен дорем 44 сомон.
ина дӯстони азиз, видеои имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. Ай шумо боша якта лайк. Дӯстони азиз, саломат бошед.